Салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Исем Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Гап мезанем дар бораи ҳодисаҳое ки дар Дубай рух дод. Як кори ки хеле ҳам ғайриоддия бигем мешава, лекин ин кор барои ман ғайриоддӣ нест. мара паноҳандагӣ ба Чаро? мара барои кунтагим дар Тоҷикистон раҳм наметан. бародарам ма гуфтум ки даказат мекунем ки ҳамин одам кунтияй. ЛГБТ ҳамеро манъ карданд. Шумо дар Федератсияи Русия ҳастем ва мехоҳем ки дар раҳ рӯ беташвиш бошен. Метонем ки студентский билет оформид кунед хитонда. Бе ягон ташвиш, чунки дар база пробиват мешаванд ин билетҳо. рақамо барои тамос ва маълумоти бештар дар болои экрани шумо. Ва пеш аз видеоро сар кардан обычно реклама сар мешавад, лекин не бардору. Аз ма хоҳиш кардагӣ биданд тамошобино дар як видео дар прямой эфир ки ина ҳамин логотипа иваз кунем. Хоб, сухани шумо дар замин наемонам. ҳозир ивазш мекунем ва давом метем барномаро. ширкати парвоз авиа ба шумо имконият метаҳад ки билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи хеле ҳам дастрас кунен ва гузаштани граница тавассути самолёту мошини майда. рақамошон дар болои экран. ин ҳодисаро бародаро чанд рӯз шидак порчаҳои видеош омад дар телеграм канал партофтум. ссилкаи телеграм канал дар якум комментария ҳамеша бидурен тамошо кунен. унҷа бештар хабарот тезтар меборояд чем дар ютуб. баъдан дар ютуб уже хабари пурра меборояд. масалан дар онҷа гуфтам ки ман аз ин кор ҳайрон нестам. гарчанде ки одамода ғайриоддӣ бутова ки Дубай яъне ки чунин ҷое ки да ҳама маъруфа ҳамчун яке аз ҷойҳои гармтарин. агар дар ягон ҷо дигаи зимистон боша метавонӣ бипарӣ барои Дубай роҳат кунӣ, загаратса кунӣ. чунин минтақа таги обай. реально таги об. аз чӣ хотир? аз боришотҳои хеле ҳам зиёд. лавозимотҳои динӣ ба мисли Қуръон, тасбеҳ, ҷойнамоз ва дороҳои гиёҳӣ барои фарбе кардан ё ин ки лоғар кардан ва ё ин ки ягон гуна тағйироти узвуҳои ҷинсӣ ва хизматрасониҳои ҳиҷома, фитабочка ва массаж. тамоми ин хизматрасониҳо бо ширкати шифофармо. рақамо дар болои экран. барои чӣ ман ҳайрон намешам? барои он хотире ки дар ин ҷо тақрибан тамоми чиза дидан мумкин аст. В начале апреля дубайская полиция задержала по обвинению в общественном разврате и производстве порнографии более 12 девушек. Они участвовали в ню-фотосессии на балконе отеля «Дубай-Марина». Изначально сообщалось, что задержаны около 40 девушек, гражданки России, Украины, Молдавии и Белоруссии, и что среди них была дочь российского миллионера Максима Воронина Алина. Позже девушка свое участие в откровенной фотосессии опровергла, а в генконсульстве РФ открестились от скандала. ба ҷои мубаддал гаштагие ки ба нигоҳи аввал мегӯяд ки хай мисол ҷоҳои мусалмоно дигарша, но дар асл дар оҷа рафиқӣ бо яҳудо ҳам мебинӣ. рафиқӣ бо буддисто ҳам мебинӣ. пешбурди расму оину анъанаву дигар корҳои ино ман хиёл мекунам ки ин уже аз ҳадди бад мегзара. тамошо мекунем видеоро, бо далчи гап зан мегирем.
بدن کلانترینی که میبینین چراغک راست در بالای هم میزنه. این همه سبب میشه که راههای هوایی را منع کنن. و کادرهای کل دستین بردار این بحر نیسته و از عملیات یگان نوآوری دیگه وارد کردگی نیستن که به مثل کشتی در داخل آب شنا کنن. این پروسته ایرپورتی بین المللی دوبای که در نتیجه ای البته که ریس ها را منع میکنن. و بله منظره که ما شما میبینیم به مثل بحرواری میتوه، لیکن تقریبا همین خیلی هم هسته. جای های هسته در این شهر که آدمو راست شنا کردیسن. راست نه خیلی شنا کردیسن. با شکم کرد شنا کردیسن. و کادرایی که این زمان ما شما تماشا داریم برادرها، این کادرای استقامت کننده ها هست. یعنی اینکه یگون توریستی یگون شخصای دیگری که در اونجا قرار داشتن و شاهدی این کارها شدن. یعنی که برای تصور کردن این جای پوستینه مثلا قمزور و امروز شما بینید که ماشینا در زیر آب سنبقه آیواری شنا کردیسن. و تانی گبزنی من اگر بعضی آدم‌ها گوش کنن و میگن که با جایی که گریه کنی برادرها گریه نمیکنم. برای چه خاطر؟ برای اون خاطری که با میگم تکرارم شوه ما در اودوی تله نیست ای کار، ما در غیر اودی نیستی کار. برای چه خاطر؟ به خاطر آنه که ما میدونیم امروزا چی چیزا رخ میده در اینجا. کنچقا اول ترکیه میرفتن، حاضی ادرسشون عوض کردن دبی میروند. لنگری خواهرت کشتی لنگری اپات کشتی تمام شیطان و تمام ماشینیکو تمام مکر و دیگهش دبی. حاضی کمتر اگر لنگولیشون قطعی مامجان یگون سومپومی کلانتر با بزنن همون برو کنپشون یا مایکه بوی گاو میکنن تو برای رحپلیشون شباب میگذارن میران بود امو خرامخوریش نبود در دبی ممکن دوام بتیان برام پشکی نه آخذیت کیش تو نروان نه میکشم خدمت گفتستم. و چرا که شما دستین برداره در اینجا پروبکای اوویای خبرنگارهای همون منطقه میگن که چونین نمود پروبکا در دبی یگان وقت نبود. خیلی البته خیلی وقت او نبود. کادری که این زمان باشد میبینیم ای торговый центр Dubai Mall در داخل торговый центр و یکی از станцияهای مترو را تا زون آب پر میکنن. و ضررهایی که با وجود آمده در نتیجه این بارش شد این راه ها است و یک چند خانه های استقامتی و در بسیار خانه ها و آفیس ها کریشه هاشون میچکه. یه بار اوداری آوابین میره میزنه ترقه از شور اختیسته. خیلی توکای آدم و دیویلت شوند که در فلسطین آدم و مردستیانه یا بیشینن در اینجا قطعی یهودا چخ کرده کافه چکیده قطعی بودیستا سری هیکلاشون دستمال کرده در اونجا بیچاره خلق مردسته. توکای دوام میکنه.
то вақти сабти ҳамин видеора хабар астае ки як одам дар натиҷаи ҳамин офати табиӣ аз дунё гузаштагиае. Кадре ки боша ҳоло мо шумо дистем об аз раҳ берун карда иша ва мувофиқи бода ҳавосанҷо хабар дода шудагиае ки бояд ки то 18 апрел, яъне ки 18 апрел бояд ҳама тишина шавад ва видеои ма мебуряд 19 апрел. хай то чина бо мебинед шумо чӣ гап шида чӣ гап нашида. Мақсад видео пешакӣ сабт мешавад всегда видеои ма. ва дар аэропорти Дубай 3000 пассажир ки рейсҳошон маҳкам шудагиае бояд ки интизор шаванд рейси дигаришона. дар куҷо интизор шаванд? Бояд хоб раванд дар пол. Лекин пола чихеле ки шумо мебинед имконияти хоб рафтани, имконияти шино карданае. Агар касе ки дар зери об нафас кашида бутона ё ки касере ки солуш моҳӣ боша метавона дар чунин ҳолат интизор шава рейси дигариша. ва ба гуфти яке аз пассажиро ӯро 6 соат дар дохили самолёт ман мекунанд ки ҳама тин мешавад баъдан мепарем, лекин фаҳмидина намепаранд барое ки бояд шино кунӣ дига уҷа паридан имкон надорад. ва аз ҳамада безебиш дариҷа чие ки бисёр рейсора то шоми ҳамрӯза гуфтагиам, баъзеҳоша то субҳи ҳамрӯза. Ака савол киҷо медонед шумо ки тин мешавад дар ҳамон қадар муддат? Ягор тамошо кунед, хе нигоҳ мекунед прекраскаи раҳ ҳай одамо шино кардасен, ҳай сумошин омадаса полисия бияд тақ дар байни раҳ типати шино кардаси ҳач козадагӣ полисия меа маълум мекунад. Хе мепурсед чӣ? Ман бозӣ кардам то полисия чикор дод даҷам? Полисия обычно бояд ба лодка бияд, лекин полисия бо мошин меояд. Интересно. ғазаби Аллоҳ чӣ хела мешапа як раъду барқа осмонот сабз мешавад ва камтар пас сиёҳ. Мактабу донишгоҳро маҳкам мекунанд ва мувофиқи маълумоти бода ҳавосанҷо бо шторму ҷола пешбинӣ шудагиае дар ҳамин вақти сабти видео, яъне ки то 19 номаълум чӣ мешавад, барое ки видеои ман 19 мебурая. ва аз ҳамин хотир власто одамое ки коргарои давлатиянд коррошона удалён набикунен мегӯяд, яъне ки унорам мегӯянд ки ба ҷои кор наёен. Хай чӣ хеле мераванд, ба куҷо мераванд? Вертолёт қатӣ. ва дар ҷа гуфта шудага дар хабар ки 18 нафари дига аз ҷумла кӯдакон дар Аман ҷон бохтагиае. Хай худо раҳматшон кунад. Ака мошин чора теса боша, ман нафаҳмидам. бо умедворай чи ягон чи дига. ва бале бардоро ғазаби худованд ҳамин хелае. барои ҳамин хотир ман гуфтам дар телеграм каналам ки ман ҳайрон намешам, лекин барои халқи оддӣ, барои халқе ки дар ин кор гунаҳгор нестай, яъне ки коре ки власт мекунад, халқи оддӣ гунаҳгор нестай. барое ки мисол бисёр ғализиву бисёр колҳоре ки дар уҷа рафтестай, ин маънои ӯ надорад ки халқшон ба ин кор розие. Правилно? властҳо барои манфиати худшон мекунанд, барои мақсад як еврей агар ки бибинанд ки аз тарафи ҳамин еврей ягон фоидааш ҳастай, мехоза қатъиам ҷурагарӣ мекунанд ва мехоза дар кор шава диншона дар ҳамуҷа хирамшонаву дигар корашона бо пеш мебаранд. буддистора бинен ҳайкалошона сарошо дастмол карда дар куҷо туғрӣ мегирами. хеле набад натиҷаш. бардоров ки ҳақиқат дар комментария бинависен, лайк мондан ба хотири автори каналай, ба хотири видеоай, на ба хотири ҳодисаи рух дода дар видеоҳо. Лайку подписаться ва телеграм канал бардоров фаромӯш накунен. пеш аз оне ки новости аллакай меборад, шумо дар телеграм канал
уже бисёр маълумотҳоша мебинен ва даракдор мешавен ки чӣ видео вообще видеои оянда дар YouTube канал меборад. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. جهان را با من زشتایی و زشتی برای یکدیگر